Ҳам лечение гайморит. Марҳамат. Салому алайкум, мардуми ғариб, бародарои тоҷик. Кадомое ки дар шаҳри Москва мехоҳед, ки лечение гайморит кунед ба доруҳои гиёҳӣ, беш шприц задан, беш шланга задан, алҳамдулилло, ки акам омадагай. Соатам хушам 2 шавай. Ин, алҳамдулилло, ҳам ҳиҷома, ҳам лечение гайморит. Марҳамат. Чӣ қадар хонде, бародарои азиз, иншалло, ки лечение гайморит ай 3 соат то 8 соат давом медиҳад. Зинда боше, ҳаракат кунед, номро дар тӯли экран. Азиз, касоне ки ба мисли ин бародари мо ҳиҷома кардан мехоҳад, марҳамат кунад, биёед, иншоалло, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Бибинед, машаалло, беҳтарин хунаш баромадиста. Ин бародармон як бор гирифт, ин дафъаи дуюмшай хунаш тунук шидаги, неки ҷазираи хунаш олиам хунаш тоза нашуда, неки ғафсиш соз шуда, яъне ки тунук шидаги.